نشنواتی برنامه خبری رادیو آزادی رو مستقیما پیشنهاد شما میکنیم. امروز 22 میلیون است و من شعله گلخوجه اخبار و گزارش‌های مهم رو معرفی می‌نمایم. امروز در برنامه راҳим масовро در آرامگاه لوچو به خاک سپرده شد. مراسم جنازه تاریخ‌نگار معروف در مسجد مرکزی شهر دوشنبه صورت گرفت. ارزش гази моеъ боз боло рафт. خدمات ضد انحصاری تاجیکستان میگوید 2 عامل نرخ این مواد سوخت را گران کرد. و زنان شورتیکپوش صف کشی در لبنان دختران را نازیری را تعیین میکردند و میخواهند با این وسیله صف جهانگردان را زیاد نمایند. مردم در حال رشد است. امروز شما میتوانید وزیری را ببینید که گالسوک نمیپوشد یا پرزیدنت را میبینید که شیمی جینس در تن دارد. ما هم میخواهیم پیش آهنگ باشیم. امروز در تاجیکستان راҳим масовро دانشمند شناخته تاجیک را به خاک سپردند. مؤلف تاریخ تبر تقسیم دیروز بر اثر سکته مغزی و در 79 سالگی از دنیا درگذشت. اسم راҳим масовро هنوز سالهای 80 در تاریخ نو کشور ثبت شده است و او تمام عمر خود را صرف تاریخ و علم تاجیک کرد. همکاران ما در مراسم ویدو با تاریخ‌نگار معروف شرکت داشتند. ҷанозаи раҳим масов муаррихи маъруфи тоҷик субҳи 22 июн дар оромгоҳи лучоби душанбе ба хок супурда шуд. маросими видо бо марҳум дар манзилаш дар шаҳри душанбе баргузор гардид. ин маросим чандон тӯлонӣ набуд. намози ҷанозаи ӯро дар масҷиди марказии душанбе саид мукаррам абдулқодирзода раиси шӯрои уламои дини марказии исломии тоҷикистон хонд. дар маросими видо аз раҳим масов ба унвони муаррихи ҳақиқатпардохт ва мушриков ном бурданд. дар бораи тақсимоти ноадолатонаи ҷумҳуриҳои осиёи миёна ки дар асоси далелҳои архивӣ бойгонӣ ҳастанд, ҳуҷҷатҳои тарихӣ ҳастанд, навишта шудаанд. اهمیتی عمومی بشری دارند. این کتاب ها هیچگاه ارزششون را گم نمیکنند و من بعد همچون سرچشمه مهمی تاریخی در بخشی خیلی زمین تاجیکان را ترکه کردنی و دادن به مردم غیر یعنی دلیل اساسی شده میتوانند. آثار تاریخی راҳим масов ба сифати эҳёгари пайвандҳо ва қаламравоҳои мардуми тоҷик дар илми таърих хеле гарон арзиш баҳогузорӣ мешавад. то лаҳзаҳои охирини умр ковишҳо ва иншои сафҳаҳои таърих ва асли миллати тоҷикро идома додааст. махсусан қайд кардани ҳастам асари шашҷилдаи таърихи халқи тоҷик ба забони русӣ яке аз асарҳои бисёр пурарзише мебошад дар шинохти миллати тоҷик, дар шинохти таърихи халқи тоҷик ва баъдан устод раҳим масов роҳбари гурӯҳе буданд ки этногенези халқи тоҷикро тайёр мекарданд. 3 моҳ пеш ин китоб низ пурра ба охир расид, аммо ба устод раҳим масов муяссар нагардид ки нусхаи чопии ин китобро бубинад. раҳим масов асосгузори як мактаби хоси улуми таърихи тоҷик унвон мешавад ки шогирдони зиёдеро тарбият кардааст. албатта дар тӯли ин қадар солҳо мо аз устод рост гуфтан, مثلا به عقیده خود صادق بودن و در علم دروغ نگفتن، تحریف نکردن تاریخ را آموختیم. او از کمترین عالمان است که در بحث‌های پرسر و صدای مرزی با همسایه کشورها خاموش نبود و از نادرترین مورخان دور بود که ناعدالتی‌های سیاسی تقسیمات حدودی دوران استالین را محکوم کرد. در تقسیمات ملی حدودی سال 1924 و برای چی تاجیکستان جمهوری اتفاقی نشد و اتنامی شد، عیبدار خود تاجیک را عیبدار میکنند و ما میدانیم که عیبدار حقیقتا تاجیک ها عیبدار بودند، دیگران نه. خود تاجیک ها، خود ما همون سیاستمدارای اون وقته ما عیبدار بودند. با آن که راҳим масов تمام عمر خود را صرف تاریخ و علم تاجیک کرد، زندگی با حشمت نداشت. سالها در منزل خاکسارانه در محلی نزدیک به اکادمیای علوم زندگی کرده است. او تا آخرین نفس آثارخانه باستانشناسی تاجیکستان را رهبری میکرد.
рӯ меорем ба мавзӯи дигар. Нархи гази моеъ дар Тоҷикистон боз ҳам боло рафта. Айни замон 1 литри ин маводи суғ дар нуқтаҳои фурӯши судишвории Душанбе аз 4 сомону 30 дирам то 4 сомониву 50 дирам нарх дорад. Аммо дар минтақаҳо қимати он то ба 5 сомони дака мехӯрад. ҷаиши якбораи нархи ин судишворӣ ки таи ҳафтаи охир қариб 1 сомони боло рафт сокинонро нигарон карда, зеро он ба қимати дигар молу хадамот ҳам таъсир мерасонад. барои тавсири ин мавзӯъ ҳамкорам Абдулло Ашуровро даъват кардам. Абдулло, 2 рӯзи пеш масъулони хадамоти зиддинисонӣ гуфта буданд ки пайи омӯзиши сабабҳои болоравии нархи сӯзишворӣ ҳастанд. оё ин хадамот билохира сабаби қиматшавиро муайян кард? салом Шаҳло. ин хадамот дар мавриди гароншавии нархи гази моеъ ва сӯзишвории нафтӣ ҳанӯз чизе баёнияе нашр накардааст. аммо пас аз тамосҳои ба такрори мо як масъули ин хадамот гуфт сабаби аслии гароншавии гази моеъ боло рафтани ин сӯзишворӣ дар Қазоқистон аст. дар раёсати хадамоти зидди инҳисории Тоҷикистон дар вилояти Суғд ки бахши аъзами гази моеъ аз тариқи ин минтақа ба кишвар ворид мешавад, гуфтанд ширкатҳои қазоқистонӣ нархи 1 тонна гази моеъро аз $384 қаблӣ то $578 боло бурданд. ба гуфтаи масъулони ин хадамот бештари гази моеъ ба Тоҷикистон маҳз аз Қазоқистон ворид мешавад. ин масъули хадамоти зидди инҳисории Тоҷикистон гуфт бинобар зуд тағйир ёфтани гази моеъ ширкатҳои Тоҷикистон ҳам аз эҳтиёт кор гирифта воридоти онро коҳиш доданд. камчин шудани гази моеъ албатта боз ҳам боиси боло рафтани нархи он мешавад. хуб, мақомот доим ҳангоми болоравии нарх омили хориҷиро пеш меоранд. ширкатҳои воридкунандаи гази моеъ дар болоравии он чӣ нақши доранд, Абдулло? бале Шаҳло, айни чунин назарҳоро коршиносон ва фаъолони ҷомеаи шаҳрвандӣ низ баён мекунанд. ҳарчанд хадамоти зидди инҳисорӣ мегӯяд дар бозори гази моеъ рақобат вуҷуд дорад, аммо коршиносон бар инанд амалан дар бозор танҳо 2 ширкат фаъол ҳастанд. рақобати озод дар бозорҳои таъминкунандаи сӯзишворӣ дар Тоҷикистон нест. яъне чанд ширкатое ки дар Душанбе ҳастанд, ино ба ҳасби монополист ҳастанд. аслан 2 бозингари асосӣ аст дар бозорҳои масалан Душанберо гирем, Газпромнефт ва Газпроми Тоҷикистон ва Фароз. ман миёни инҳо рақобатро намебинам, гӯё фарзандони ҳақ қадар бошанд. миёни инҳо рақобат нест. ино дар маслиҳат шояд дар маслиҳат бозорро ба ҳам тақсим карданд. аммо Абдулло, то чӣ ҳад боло рафтани нархи газ аллакай рӯи зиндагии мардум таъсир гузоштааст? Шаҳрло айни ҳол беш аз 60% нақлиёт дар Тоҷикистон аз гази моеъ истифода мекунанд. аз ин рӯ таъсири он хеле зиёд аст, чун дар нисбати бензину солярка нархи он каме арзон аст. чун нархи он боло рафт, аллакай қимати таксиҳои масалан 3 сомона дар Душанбе аз 4 то 5 сомонӣ гарон шуданд. ҳамин тавр нархи таксиҳо ба минтақаҳои кишвар аз ҷумла ба самти Кӯлоб, Рашт аз 30-35 сомонӣ қаблӣ то ба 45-50 сомонӣ боло рафтааст. чун нархи нақлиёт гарон шуд, албатта таъсири он ба нархи маводи хӯрокворӣ низ мерасад, чун молу маҳсулоти ғизоӣ ҳам тавассути нақлиёт то ба бозорҳо омада мерасад. ташаккур Абдулло барои суҳбат. дар Душанбе имрӯз ҳамоиши байналмилалии об ба поён мерасад. тӯли 2 рӯз намояндагони беш аз 100 кишвари ҷаҳон дар ин нишаст барои рушди устувор, мушкилот ва роҳи ҳалли дастрасии мардуми сайёра ба оби ошомиданиро матраҳ карданд. ҳамкорони мо масъалаи мушкили об дар Осиёи Миёна ва чанд мавзӯи баҳсталаби дигари Тоҷикистонро дар ҳошияи ин ҳамоиш бо намояндаи виҷаи Иттиҳодияи Аврупо Петер Бурян суҳбат намуданд. У нас диалог с Таджикистаном очень откровенный, и мы музокироти мо бо мақомоти тоҷик ҳамеша ошкоро сурат мегирад ва имрӯз низ дар дидор бо президенти Тоҷикистон чунин шуд. мо воқеан ҳамаи мавзӯъҳое ки шумо ном бурдед матраҳ кардем. мо мехоҳем ба Тоҷикистон кӯмак кунем, на интиқод, яъне расондани кӯмак дар ҳалли ин мушкилиҳо. мо мушоҳида мекунем ки барои тақвияти ин музокирот заминаҳо фароҳам мешаванд. дар мавриди ҳуқуқи инсон президенти Тоҷикистон имрӯз ҳам зикр кард ки барои ҳалли ин масоил омода аст. аммо барои ҳалли ин мавзӯъ ҳалли мушкилоти иқтисодӣ ва иҷтимоӣ низ зарур аст, то ҳуқуқи инсонҳо танҳо рӯи коғаз намонаду дар амал иҷро шавад. иттиҳодияи Аврупо омода аст дар ин замина ба Тоҷикистон кӯмак кунад, аммо фишангҳои асосӣ дар дасти ҳукумати Тоҷикистон ва ҷомеаи мадании ин кишвар қарор дорад. решение совместным образом. Господин посол, последние годы в Таджикистане
тоҷикистон аз он ки даҳҳо ҳизбу гурӯҳҳои мамнӯъ ва раҳбаронаш дар аврупову ғарб панаҳ ёфтаанд, назари интиқодӣ дорад, вале на аврупо ва на дигар кишварҳо бо ҳузури онҳо дар қаламравашон зоҳиран мушкиле надоранд. Вот это очень сложный вопрос. ин хеле саволи сахт аст. мо хостори он ҳастем ки масоили сиёсӣ дар дохили тоҷикистон ҳал шавад, на дар хориҷа. барои ин амр ҷомеаи маданӣ қавӣ зарур аст ва нақши ҳизбҳои мухолиф низ андак нест. мо умед дорем ки дар ниҳоят тоҷикистон аз нерӯе бархурдор мешавад ки ҷомеаи ин кишвар ва мақомотро ба гуногуну андешӣ меоварад, вале ин амр дар дасти ҳукумат ва шаҳрвандони шумо аст. мо намехоҳем ба ин раванд мудохила кунем. В руках вашего правительства и ваших граждан. Мы не хотим в этот процесс вмешиваться. ин мусоҳибаро дар шакли муфассал дар сомонаи мо www.ozodi.org тамошо кунед. шумо барномаи хабарии радиои озодиро тамошо доред. достони шаҳри душанбе марги абдурасул Назаровро аз рӯи моддаи шиканҷа баррасӣ мекунад. парвандаи ҷиноӣ дар ин замина рӯзи 19 июн ва тақрибан баъди 3 моҳи ҳалокати ин сокини шаҳри Кӯлоб боз шуд. аз оғоз пайвандони Назаров пофишорӣ мекарданд ки ӯ қурбони шиканҷа шудааст, вале мақомот мегуфтанд ки ин иддаъҳо бояд санҷида шавад. абдурасул Назаров моҳи марти имсол аз тарафи ходимони полиси идораи сино-2 шаҳри душанбе боздошт шуд. як рӯз баъди ин ҷасади ӯро ба наздиконаш супурданд. ходимони полис гуфтанд ки Назаров бинобар истифодаи аз ҳад зиёди маводи мухаддир фафтид. барои ташхиси дубора ҷасад аз қабр берун оварда шуд. қаблан эътилофи ҷомеаи шаҳрвандии зидди шиканҷа ва беҷазоӣ дар Тоҷикистон барои ҳимояи манфиатҳои ҳамсари Назаров хизматрасонии адвокатро пешниҳод кард. бо вуҷуди он ки имсол дар Тоҷикистон соли рушди сайёҳӣ эълон шудааст, боз ҳам мавридҳои расонаӣ мегарданд ки мақомоти кишварро хиҷолатзада мекунанд. аз ҷумла метавон навори видеои сайёҳеро аз Руминия мисол овард ки моҳи гузашта ба шабакаҳои иҷтимоӣ роҳ ёфт ва ришваситонии нозирони роҳро ба намоиш гузошт. аммо дар Лубнон мақомот тасмим гирифтанд ки барои назорати роҳ ҷавон духтаронро ба кор бигиранд. онҳо бовар доранд ки ин иқдом барои ҷалби сайёҳон ҳатман мусоидат мекунад. мақомоти шаҳраки кӯҳии бурумонои Лубнон хонумҳои ҷавон асосан донишҷӯёни риштаи ҳуқуқро барои кор дар бозрасии давлатии автомобилӣ истихдом карданд. мансабдорон бар ин назаранд ки ин иқдом аз як су ба беҳбуди мақоми зан дар ҷомеа ва аз тарафи дигар барои рушди туризм кӯмак хоҳад кард. мардум дар ҳоли рушд аст. имрӯз шумо метавонед вазиреро бубинед ки галстук намепӯшад ё президентеро мебинед ки шими ҷинс дар тан дорад. мо ҳам мехоҳем пешоҳанг бошем. як рӯз хоҳед дид ки тамоми афсарони полис шортик пӯшидаанд. пӯшидани шортик хусусан барои занон мезебад. ин амал шаҳодати озодии занон аст, на он имиҷе ки дар бораи занони кишвари мо роиҷ шудааст. занони лубнонӣ аз озодиҳои баҳраманд ҳастанд ки занони бисёре аз кишварҳои олами араб маҳрум мебошанд. аммо соли 2014 аснои таҳияи индекси ихтилофи гендерӣ ё худ фарқи ҷойгоҳи марду зан лубнон аз миёни 142 кишвар дар ҷои 135 қарор гирифта буд. дар суҳбат бо хабарнигори Reuters як сокини бурумоно гуфт ӯ ба пӯшидани либоси сабук дар фасли гармо мухолиф нест, вале аз иқдоми шаҳрдорӣ пуштибонӣ намекунад. мо аз дидани ин афсарони полиси роҳ ва бо ин сару либос тааҷҷуб кардем. сидқан гӯям, ба ақидаи ман мардон назорати рафту омади нақлиётро беҳтар анҷом медиҳанд. воқеан ҳам ҳеҷ эҳсос намекунам ки ин духтарон кореро ба сомон расонанд, вале дар ҳар сурат бигзор занон ҳам мисли мардон ҳаққи иҷрои тамоми корҳоро дошта бошанд. саманта саъди 20 сола ки донишҷӯи риштаи ҳуқуқ буда феълан вазифаи афсари полиси роҳро бар уҳда дорад, аз ин гуна шарҳу тавзеҳот огаҳ аст.
و با همین مطلب برنامه خبری رو در هفته جاری خلاصه میکنیم. برای آشنایی با خبر و گزارش‌های بیشتر به وبسایت ما بروید www.azadi.org و البته نوارهای جالب رو شما میتوانید در آزادی ویدیو که کانال مخصوص ما در یوتیوب است تماشا کنید و همچنین شبکه‌های اجتماعی هم در خدمت شماست. من به همین استودیو در هفته نو با اخباری تازه برمیگردم. برای شما استراحت خوب میخواهیم و تا ملاقات نوبتی. خدا نگهدار.